ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардурои азиз созен хубен, саломатиётон хубай, настроенотон созай. Гӯш кинен ки дар имрӯза навормада чӣ рӯй кардагиям ва чира чақчақ мекунамда дар имрӯза навор. Хуб, мошини гурӯзавои Mercedes Sprinter астай, Opel Vectra A, Opel Vectra B ва як аспи фурӯшияй, аспи зурай, не ки аспи бизияй мега. дар ин видео гапш мезанам. Замин астай дар ноҳияи Файзобод, хонаҳои заминӣ астай дар ноҳияи Данғара, ноҳияи Ёвон. Квартирои арзон астай шаҳри Исфара, шаҳри Норак ва дигар ҷоам рӯӣ кардагиян. Қизиқи видео ҳамия ки дукомната квартира 95 000 сомон ай. ин видеоро то охирша тамошо ки чизои арзон гарини бисёр рӯӣ кардагиян ва дигар чизои арзонам бисёр астайда. хулоса акаамаша дар иҷа успед намекунам гап занам. Тамошо ки агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошӣ дар WhatsApp ма рӯӣ ки ма рекламаш мекунам ва я дона лайки бепула биҷиқ, касе меҳмон бошӣ подписатсия ки рафтема ки. дӯстони азиз, пешай навора сар кардан як компания хубо ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нарх бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекуна. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. салому алайкум апоҳо хоҳарони азиз, ҳамаи шумо занҳои хонашини меҳрубонро ба компанияи Фабелик ба кор даъват мекунем. ҳама намуди корҳои компанияи Фабелик ба шумо бепул нишон дода мешавад. апоҳо хоҳарони азиз, шумо дар хона нишаста бо тариқи телефон метавонед пули худро ба даст биёред. апоҳо хоҳарони азиз, шумо агар регистратсия ва кор кардан нахоҳед, марҳамат, номерои дар болои экран буда доставка ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ва Москва дорем. шумо агар чизҳои лозимаи худро дархост кунед, дар муддати 3 рӯз метавонед доставкаи худро қабул кунед. ҳама мо коргарони занҳои компанияи Фабелик шумо занҳои меҳрубони хонашинро интизорем. дӯстони азиз, аки элона сар кардем ба қизиқ, бо диққат иса гӯш кунен. ин Lexus 570 десен, ана Lexus не хай велосипеди фурӯшӣ бигем мешава. велосипеди фурӯшӣ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. ҳолаташ мега гизалай бада, ягон айб надора, ягон ҷош сварка кардагӣ нест. балонош навай, рамаш мисол 100% сварка кардагӣ нест. ин велосипеда бардурои азиз ай усо овардагиян. қарор дора дар шаҳри Бохтар, яъне ки пештара Қурғонтепа. нархша 1000 сомон мега, 1000 сомони тоҷикӣ, 6100 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, номерош имо WhatsApp дора, занг бизанен. Lexus 570 бихарем, бовар ки зурайда. дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунен. ана ин мошин срочно бояд бифурӯшаш. ая бародарай гӯш кунен. гурӯзавои Mercedes Sprinter буда, соли баромадаш 1999, сӯзишвориш саралка, ана дизелни ай, объём мотораш 2.9 литр, 5 тага простой ай. коробка механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мегириши ҳай мекунӣ. 4 тон бора, спокойни перевала мебара, миёра мега. мосташ овоз надора, коробкаш 100%, мотораш дуд намекуна, аккумуляторша нав задагӣ будиян, фақат мешинива ҳай мекунӣ, кокс метӣ. адрес бардро шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа. нархиш 120 000 сомон мега, савдо мешава. пули урусӣ хати 735 000 рубл мешидай. харидоро занг бизанен, ҳарди номерош WhatsApp дора. дӯстам, ҳуҷҷатҳо тамом шуда, агар мехоҳӣ границаак зари ғамгин набош. ба номеро дар экран буда занг биза. компания якай Шамзин, компания буаринокай хизматрасониш дар дараҷаи олия, собиқаи кори 10 сола дорад. компания якай Шамзин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги аллоҳ бармегардонад. дӯстон, мошинои замонавианд, сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед, аз номи канали мо гап занед, тахфифи иловагӣ мешавад. ба шумо роҳи сафед.
дӯстони азиз, акӣ мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. Як аспи фурӯшӣ гизала рӯй кардагиан. ӯзи дар бораш камтарак гап мезанам. Бисёр аспи хубайда. Касе ки аспшиносен, марҳамат аспи хишура бихарен. хуб, аспи фурӯшӣ дар ноҳияи Тоҷикобод будай, ҷамоати Лангари Шоҳ, қишлоқи Сабзазор. соҳибаш мега ки аспи бизияй 7 сола будай. нархш бардурои азиз бо маслиҳат, яъне ки дагаварной. нархша агар мегуфт ман хидмат харидимаша, хай шумо бардурои азиз занг бизанен, нархша бипарсен. номерои телефонаш имо WhatsApp дора. аспи 7 сола, нархш бо маслиҳат. зангш бизанен ҳозӣ. бардурои азизам мегзарем ба чорум эълони имрӯза. ози нархи навои мошин камтар қимат шидаги, яъне мошиноро ози бозор бира 30-35 ҳазорот мегӯянд. Не ки бародар ака ай сабаби ки камтар пулш дар кор шидаги, арзони хоки 30 мега мефурӯшимаш. гӯш кунен. сӯрошна мошини фурӯшӣ Opel Duty соли баромадаш 1996 сол, сӯзишвориш бензин, абъём моториш 1.6 простоя, коробка механик. 6 ё 7 моҳ ҳуҷҷат дора, ҳолати мошин хубай, адрес ноҳияи Тоҷикобод, қишлоқи Сабзазор. нархша бардурои азизам 25 ҳазор сомон мега. арзон мешава. пули урусӣ қатъи 153 ҳазор рубл мешидай. бовар ки нархи я пули қалингиш мегада. номерои телефонаш ҳарди номерош имо WhatsApp дора. занг зада ана мошини арзона аз ноҳияи Тоҷикобод бихарен. бардурои азиз, акӣ мегзарем ба як квартираи фасони дига. ин квартира нархшам арзона, ҷошам я беҳад ҷои хубайда. бардурои азиз, гӯш кунен. ин квартира десем бардурои азиз қарор дора дар шаҳри Норак, рӯпарӯи гостинисаи Сайёра да будай. сехонага квартира дар сеюм этаж қарор дора, 60 квадратни метр, ремонти хона люкс, ремонти замонавӣ кардагӣ чӣ хеле десен. ов светш ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, мебели як хонаш меистодай. ана дар тай дом мисол подвал доштиам барои ягон чӣ мондан. қариби хона да мактаб, садик, магазин, масҷид, поликлиника наздик будай ва тай дом да ана лабораторияам ҳастай. хулоса ҷои хубай, боду ҳавои тоза, ана ҳавош салхина. мисол касе ай Норакен хитон фаҳмиден. нархша нигоҳ кунед чӣ хеле арзон мега. $40,000. $40,000. 407 ҳазор сомон мешидай, 2 миллион 480 ҳазор рубл. арзон мешава ё ба квартира дар шаҳри Душанбе алишам мекадай. хулоса номерои телефонаш ҳастай, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардурои азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. ихонаи десем бардурои азиз қарор дора дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Шурча да будай, поёни Химзавод да мега. 5 сотиқ замин да дар хона кардагӣ, кайлдор бания дар друншай, ремонти хона чӣ хеле десен коробка, ов светч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. гирди хонара се тарафаш маҳкам будай. бардурои азиз, нархша 75 ҳазор сомон мега. касе харидор бошен, арзон мешава. пули урусӣ қатъи 460 ҳазор рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора. занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Ёвон бихарен. қишлоқи Шурча да будай. бардурои азизам мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. як бор лайкора даётон биёрам. лайка биҷиқен, касе меҳмон бошен подписатсия кунен. бардурои азиз, хонаи десен қарор дора дар ноҳияи Данғара, қишлоқи Очовар. 7 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ ва як веранти дигарам доштай. монтажаш кардагиай, светш ҳастай, овуш дар наздикиш будай. нархша бардурои азизам ана 140 ҳазор сомон мега. касе харидор бошен, арзон мешава. пули урусӣ қатъи 857 ҳазор рубл мешидай. бардурои азизам, дутта номерои телефон шамондагим, номери Россия, имо WhatsApp дора. занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Данғара бихарен. дӯстони азиз, агар ягон чӣ фурӯшӣ дошта бошед, номерои ма дар якум комментария ва аввали видеода мондагим номерома.
дӯстони азиз, срочни айнекаи мошин. Срочна мошини фурӯшӣ Opel Vectra I соли баромадаш 1993 сол. Сӯзишвориш газ ва бензин кор мекунад. Абъём мотораш 1.6 литрай, коробка механикай. ҳуҷҷатҳои мошин буҷидагиай, не ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор доштай. Мақсад ҳама ҷош 100% бидай. нарх шабардрои азизам ана 20,000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара Бошпулоқ Рахшонзаминда 20,000 сомон арзон мешава. пули урусӣ хати 123,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳастай, касе харидор бошен занг зада мошини арзона бихарен. бардори азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам, як замин астай дар ноҳияи Файзобод. ина бардори азиз гӯш кунен. ин замине десем бардори азиз, хеле гуфтам қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, қишлоқи ана Сайдонӣ навистагиай. 30 сотиқ заминай барои 3 дархонара, фундаментош рехтагӣ, овуш ҳастай. замин мега калонай бардори азиз, хеле гуфтам 30 сотиқ замини калони хушрӯ, ҷош ҳамворай, мисол барои хона кардан ё мисол барои ягон чӣ кардан, ҷош ҳамвори хушрӯ будай. нархиш 90,000 сомон мега. 90,000 сомон. чӣ замини калони хушрӯда бардори азиз. 90,000 мега арзон мешава. пули урусӣ қати 550,000 рубл мешидай. харидоро зангш бизанен. дӯстони азизам, мегзарем ба эълони навбатӣ. ин квартира десем бардорои азиз, гӯш кунен. ами квартира нархиш арзонтар айне ки касе ки мақсад айми тарафо квартира хар бошен, ина бихарен мардагӯри. ана ин квартира десем бардорои азиз, қарор дорад дар шаҳри Исфара. дихонага дар дим этаж қарор дорад 50 квадратни метр. шаҳри Исфара, райони Шуроб да будай. райони Шуроб навистагиай. хай мисол бо занг зада маълумоти бештарша мегирен. домои пешинаи хонара нав ремонт кардагиян. соҳиби квартира мега ки срочне бояд буфурӯшемша. нақша бардорои азизам ана 95,000 сомон мега. нархи зур не ки нигоҳ кунен ки декомната 95,000 сомон. шаҳри Исфара, райони Шуроб да навистагиай. 95,000 чӣ хеле гуфтам 582,000 рубл мешидай. харидорои аниқ зангш бизанен. номерои Тоҷикистонай. дӯстони азизи, бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза ва навори мошинҳои фурӯшии имрӯза яда комментария фасон намехонем, бад хайрихиш мекунем. иқа бихандем. хуршедҷон навистае ки гил дар болои телефон лайка биҷиқ акаҷон. биҷиқин лайка. сирож навистае ки гил дар болои арарай савдутиҷи дигарай. зафар гилбаз наёфтай, ба фикрам ана чистон гуфтай. нигоҳ кунен. зафар қанта биза навистае ки салом алайкум, мая чистон мегум. ана арӯс ба маза ё ки шоколад. ҷавобша бинависен комментарияда. шикорчӣ навистае ки гил дар болои мошин интернети ма бучид, замин наёфта. хуб, меҳрубон қанта биза шеринар. нигаҳ кунен чӣ хеле гилбазми фасон гуфтае. гил дар болои трактор айна собунда гап нест. дӯстони азиз, гилбазмо бисёртара. хайма тезтарак бихонумаш. заза навистае ки гил дар болои теша айми хонаҳои поёни корвон камтар монӣ намеша. сабр навистае ки гил дар болои барон лайка задем ба Абдурозиқ. килер навистае ки гил дар болои варенӣ канали якай саудутиҷи гарени. раҳмат шеринар, зинда бошӣ. бачаи михтанӣ навистае ки гил дар болои лада канали саудутиҷи кагнада. фирӯз навистае ки гил дар болои кӯза дили саудутиҷи барои бачаҳои бесум месӯза. зехе навистае ки гила асалда тар кардем, гилбазма мо сар кардем. хуб, зехе навистае ки гил дар болои Opel лайка кардем побел.
саймурод нависта ки салом гил дар болои кетӣ як хонаи камбағалӣ ёфта наметӣ кароли ютуб ахир карол мешем да дам ютуб евраремон тиҷӣ нависае ки гил дар болои мерседес ай хидм нест мерседес ай утамай дар дурунаш момамай хуб ман кароли ютуб бошам и бародар гирги ютуб бидай ана нигоҳ кунен чӣ мега гил дар болои мерседес лай казадам ба сател куни сател ғалтидаг савдутиҷӣ хандидаг гап нест ҳабиб навистае ки салом гила дар ов тар кардем хонахарира сар кардем биёв хонаи арзон мегирӣ савоб бародарҷон пешравӣ дар ана коротон навистае раҳмат акаҷон зинда бошӣ иншолло каме подписатсия кардагӣ бошӣ як рӯз на як рӯз хонаҳои арзон меёвида шеринар раҳмат барои дастгирӣ ғарибача нависае ки салом савдутиҷӣ гил базми мара бихон гилит гили бедона ма бачаи бехона нархи арзонтар биёв ма шавм соҳиби хона гап нест шеринар иншолло ки ҳами подписатсия кардагӣ бошӣ зангулара дар бологӣ монда бошӣ иншолло ки як рӯз на як рӯз хонаҳои арзони маҳқули дилта ба қаб мекунӣ шеринар як ғарибача не ҳамаи бародаро подписатсия кунен ҳама апашкаҳо подписатсия кунен дастгирӣ кунен мара раҳмат барои ҳам бародарое ки ана дастгирӣ мекунана лайк меҷиқана ва комментарияда фикрҳои аҷоибот чона менависанд ва хулосаи гап ана гапа бисёр намекунем то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон боша дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен ва касе ки то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден бародарои азизам апашко модаро хоҳаро додаро хаяка